салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Дунёи рангини кӯдакон. Мо дар дарси имрӯза барои чочаки кӯдак занҷир мебофем. Ба монанди анаминҳо занҷири мо аз калаи хирсак ва мурраҳо иборат аст. ман ки калаи хирсакро аллакай бофтанашро нишон додам дар дарсҳои гузашта, метавонед ки аз он ҷо тамошо кунед ва чунин намуд мурраҳои пахтагине ки ман худам бофтам ба мо лозим аст ва мурраҳои чӯбин. ман барои омӯхтани шумо якто чунин намуд мурраи пахтагӣ мебофам. ба ранги зард сард мекунем бофтанро. аввал ҳалқа мебофем. чун ҳамешагӣ якто пайваст карда 6 то мебофем. 1 2 3 4 5 6. риштаи камро ҳамин хел гирифта ҷафс мекунем. ҳалқаро пайваст мекунем дар нуқтаи охирон. пас аз ин 6 то ҷуфт мебофем. яъне дар ҳар сурохӣ 2 то мебофем. 1 то 2 то 3 то 4 то 5 то 6 то. баъд аз ин риштаи ишоратиро гузошта 1 то тоқ 1 то ҷуфт мебофем. тоқ дар як сурохӣ 1 то, ҷуфт дар як сурохӣ 2 то. то охири қатор меравем. ман 1 то тоқ 1 то ҷуфт бофтам. пас аз ин 3 қатор оддӣ мебофем. дар ҳар сурохӣ 1 то мебофем. ман 3 қатор оддӣ бофтам. пас аз ин 1 то тоқ 1 то кам мекунем.
ман якто оддӣ ва якто кам кардам. Акнун пахта пур мекунем. Риштаи зиёдатиро аз поён мебарем. акнун ягон то оддӣ набофта ҳамаашро кам мекунем. риштаро каме зиёд бурида боқимондаашро бо сӯзан медузем. риштаи зиёдтиро мебурем. мурраи мо омода шуд. акнун ба қисми сохтани занҷир мегузарем. аввал риштаро ҳамин хел гирифта дуқавата мекунем. қисми пайвасткуниашро дар ришта мебандем. риштаро дар сӯзан андохта мурраҳоро дар ришта мекашем. ба хотири он ки баъзе ҷойҳои бофтаҳои мо сахт ҳастанд, сӯзан қувва намекунанд. Аз ҳамин сабаб ман аз анбур истифода мебарам. дар вақти бофтан бисёр лозим мешавад. Масалан, дар вақти духтани калаи хирс сӯзан намегузарад ва мо аз анбур истифода мебарем. сӯзанро мебарорем. дар ин қисм чочакро пайваст мекунем.
ин тарафаш дар либоси кӯдак меояд. Ана ҳамин тавр. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда, хайр, дар амони худо бошед.